эмомалӣ раҳмон боз чиниҳоро имтиёзу кафолат медиҳад. хостори озодии Ульфатхони Мамадшоева шудани як созмони ҳомии ҳуқуқи башар. вазорати умури дохилӣ иддаои дастдарозии кормандонаш ба номуси як занро тӯҳмат хонд. шикояти сокинони маҳаллие дар вилояти Москав аз рафтори тоҷикони муҳоҷир ба Путин. раис ҷумҳури Тоҷикистон таи сафараш ба Чин ба тоҷирону сармоягузорони ин кишвар беш аз 240 имтиёзу кафолат пешниҳод кард. ба иттилои дафтари раёсатҷумҳурӣ, Эмомалӣ Раҳмон дар дидор бо намояндагони беш аз 40 ширкати сармоягузориву тиҷорӣ дар Чин гуфтааст, Тоҷикистон барои сармоягузорон беш аз 240 имтиёз ва кафолат бо шумули суҳулатҳои молиётӣ ва гумрукӣ пешниҳод хоҳад кард. ба гуфтаи президенти Тоҷикистон, пешниҳоди ин имтиёзҳо яке аз роҳҳои ҷалби сармоягузорон ба кишвар аст. Эмомалӣ Раҳмон дар зимни ин дидор узвияти Тоҷикистон ба Созмони ҷаҳонии тиҷоратро далели риоя шудани меъёрҳои сармоягузорӣ дар кишвар гуфтааст. зимнан раис ҷумҳури Тоҷикистон таи ин дидораш бо сармоягузорон ва тоҷирони чинӣ бахшҳои энержӣ, ҳамлу нақл, саноат, кишоварзӣ, иртиботот, молия, бонкдорӣ ва сайёҳӣ дар кишварро аз бахшҳои муҳими мавриди таваҷҷӯҳ гуфтааст. ба иттилои манбаъ, сармоягузорони чинӣ ба дарёфти энержӣ аз манобеи таҷдидпазир таваҷҷӯҳ зоҳир карданд ва лоиҳаҳое барои сохтмони нерӯгоҳҳои барқӣ, интиқоли нерӯи барқ ба Чин мавриди баррасии тарафҳо қарор гирифтанд. саноатӣ кардани кишвар ва тавсеяи ин бахш аз дигар мавзӯоти мавриди таваҷҷӯҳи тоҷирони чинӣ будааст, ки онҳо дар ин зимн барои роҳандозии коргарҳои муштарак мароқ зоҳир намуданд. бояд гуфт, Чин яке аз қарздиҳандагон ва сармоягузорони аслӣ дар Тоҷикистон аст, ки ба назари таҳлилгарон чунин шеваи ҳамкорӣ бо кишвари абарқудрат ба салоҳи кор нест. аммо ба назар мерасад, ҳукумати Тоҷикистон ҳамвора такя ба сармоягузорони чинӣ менамояд, зеро аксари кулли қарордодҳое ки бо ин кишвар ба имзо мерасанд махфӣ боқӣ мемонанд ва боиси сару садову бархурд намешаванд. пушти ин қарордодҳо чӣ нуҳуфтааст касе намедонад, аммо дар ағлаби маврид гуфта мешавад, Пекин бештар ба конҳои Тоҷикистон умед бастааст ва мехоҳад ин бахши муҳими саноати Тоҷикистонро дар ихтиёри худ бигирад. як созмони ҳомии ҳуқуқи башар дар Нью-Йорк аз мақомоти Тоҷикистон хостааст, Ульфатхону Мамадшоеваро озод намоянд. созмони амрикоии Human Rights Foundation аз мақомоти Тоҷикистон дархост кардааст, то ба таври фаврӣ ва бидуни ҳеҷ пешшарте Ульфатхони Мамадшоева, рӯзноманигор ва намояндаи ҷомеаи шаҳрвандии Бадахшон, аз зиндон озод шавад. Human Rights Foundation боздошту ҷаласаҳои додгоҳии сохта барои Ульфатхони Мамадшоева ва шавҳараш Холбаш Холбашевро шадидан маҳкум кардааст. намояндагони ин созмон гуфтаанд, қазияи Мамадшоева баёнгари бад шудани вазъи ҳуқуқи башар дар Тоҷикистон аст ва бояд ҷомеаи байналмилалӣ ба он вокуниши ҷиддӣ бикунад. дархости созмони ҳомии ҳуқуқи башар рӯзи 18 май дар солгарди ҳодисаҳои хунини Бадахшон дар Твиттер нашр шудааст. Ульфатхони Мамадшоева, мудири созмони Номус ва инсоф, рӯзи 17 майи соли 2022 дар хонааш дар Душанбе дастгир ва дертар ба гуноҳи ташкили тазоҳурот дар Хоруғу Рӯшон ва иттиҳоми дигар ба 21 соли зиндон маҳкум шуд. пахши тазоҳуроти Хоруғ дар соли гузашта аз хашинтарин бархурди ҳукумат бо тазоҳургарон пас аз воқеоти соли 2012 Бадахшон гуфта мешавад, ки асли он ба кушта шудани Гулбидин Зиёбеков, як сокини Рӯшон, дар тирамоҳи соли 2021 бармегардад. аммо дар қиболи додхоҳии мардум, мақомоти Тоҷикистон ба ин далел, ки тазоҳургарон роҳи миёни Чин ва Тоҷикистонро бастаанд, амалиёти зидди террористӣ дар Рӯшону Хоруғро шурӯъ карданд. аммо шоҳидони ҳодиса дар робита ба ин масъала дар суҳбат бо Радио Озодӣ назари мутафовитро баён карданд. аз ҳукуматам талаб чӣ буд? чист ки талаби мо ин буд, ки қушунҳои иловагӣ бояд ба Хоруғ дароварда нашаванд, чун ин кор ба хунрезӣ меорад. мардум ба ин хотир ҷамъ шуд ва аз ҳукумат талаб кард, ки бояд ин кор пешгирӣ шавад, чӣ дар Рӯшон ва чӣ дар маркази вилоят. 18 май субҳи барвақт бе ягон огоҳӣ тирпаронӣ сар шуд. нерӯҳои амон аз Душанбе ва Хатлон ба ноҳия оварда шуд. Алфа аллакай 16 май дар ин ҷо буд.
субҳи 8 май дар пеши идораи полиси ноҳия ки бачаҳо он ҷо нишаста буданд тирбаронии шадид бе ягон огоҳии пешакӣ оғоз шуд. пеш аз ҳама 3 бор бо гранатомет ба болои баландкӯҳ заданд. он ҷо қалъаи вамар аз давраҳои қадим як манора дорад ва дар он 2 ҷавон буданд. дар дасташон дурбин ва телефон доштанд ва аз он баландӣ вазъиятро пайгирӣ мекарданд ва ба дигарон хабар медоданд. аввал онҳоро бо гранатомет заданд ва каме баъдтар чархбол омад ва дигар онҳоро аз чархбол мезаданд. дар пайи ин амалиёт 34 нафар кушта ва 114 нафари дигар боздошт шуд. баъдтар раис ҷумҳури Тоҷикистон эълон кард ки ҳеҷ чораи дигаре барои ҳалли масъала вуҷуд надошт. бинобар ин амри безарар кардани яроқдоронро дод. вазорати умури дохилии Тоҷикистон иттиҳоми як шаҳрванди кишвар алайҳи кормандаш дар Хуҷандро туҳмат унвон кардааст. дафтари матбуотии вазорати умури дохилӣ мегӯяд, Давлатова Шаҳло Шералиевна ба хотири худро ҷабр дида ва бегуноҳ вонамуд кардан бе ягон далел ба подполковники милитсия Шодизода Дилмурод туҳмат намудааст. ба гуфтаи вазорат, Шаҳло Давлатова ҳанӯз соли 2016 ба ҷавобгарӣ кашида шуда, бар асоси қонуни афв раҳо шуда буд. Шаҳло Давлатова иддао дошт ки Дилмурод Шодизода, муфаттиши шуъбаи корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд, барои қатъи парвандаи ӯ $30,000 ришва хоста, ҳамчунин ба номусаш дастдарозӣ кардааст. гуфта мешуд, ин зан ба иттиҳоми муомилот бо доллари амрикоӣ дар соли 2022 дастгир ва ба 4 соли зиндон маҳкум шудааст. аммо иҷрои ҳукми додгоҳ алайҳи Шаҳло Давлатова ба далели ин ки ӯ соҳиби 3 фарзанд аст, то ба 8-солагӣ расидани фарзанди хурдиаш ба таълиқ афтодааст. Шаҳло Давлатова, ки ба хариду фурӯши хона сару кор доштааст, иттиҳом алайҳи худро рад намуда гуфтааст, ҳеҷ гоҳ бо доллар хариду фурӯш накардааст, балки ҳангоми бозпас гирифтани $9,800 қарзаш аз Абдувалӣ Боқизода дастгир шудааст. дар ҳамин ҳол вазорати умури дохилӣ мегӯяд, Шаҳло Давлатова ба таври ғайриқонунӣ барои мардум қарзи бо фоиз дода, аз он суд мебардоштааст, ки ин зан аз соли 2017 то соли 2022 беш аз 340,000 сомонӣ фоида дидааст. зимнан вазорат гуфтааст, ӯ дар раванди тафтиши парвандааш аз ҷониби мақомоти пулис халал ворид кардааст. ин посухи вазорати умури дохилӣ дар ҳолест, ки Шаҳло Давлатова бо ирсоли номае ба мақомоти Тоҷикистон аз ҷумла дастгоҳи иҷроияи президент дархост карда буд, то рафтори муфаттиш ва таҳқиру тӯҳмат дар ҷараёни тафтишот баррасӣ шавад. пас аз расонаӣ шудани қазия, вазорати умури дохилии Тоҷикистон дар суҳбат бо расонаҳо гуфта буд, қазияро таҳқиқ хоҳад кард. расонаӣ шудани муроҷиати иддае аз сокинони ҳавзаи шаҳри Котелники вилояти Москав ба унвони раисҷумҳури Русия алайҳи муҳоҷирони тоҷик баҳси гармеро дар расонаҳои иҷтимоӣ ба вуҷуд овардааст. ин таҷаммӯи начандон зиёди занони сокини маҳаллаи южни ҳавзаи шаҳрии Котелники таи як муроҷиати видеоӣ ба Владимир Путин мегӯянд, маҳаллаи сукунатии онҳо ба анклави этникӣ мубаддал шудааст. зане ки ин муроҷиатномаи сокинонро мехонад мегӯяд, дар манзилҳое ки аз тарафи тоҷикон ба иҷора гирифта шудаанд, теъдоди зиёде аз муҳоҷирон зиндагӣ менамоянд. дар зимни ин муроҷиат иддао мешавад, ки муҳоҷирон ҳуқуқҳои онҳоро нақс мекунанд ва гаштугузор барои онҳо дар чунин фазое тарсовар аст. ин занон иддао доранд, ки чун ин муҳоҷирон музоҳими духтарони навраси ноболиғ мешаванд, дар сурати дахолат кардани онҳо ба ин гуна қазияҳо ба таҳдиди муҳоҷирон рӯбарӯ мешаванд. дар ҳамин ҳол Абдуллоҳ Давлат, пизишк ва аз фаъолони ҷомеаи мадании тоҷик дар Русия гуфтааст, таҳдидҳо нисбати тоҷикон рӯзафзун шудан доранд, аммо ӯ ба ватан баргашта наметавонад, зеро дар он ҷо низ таҳдиди Калашникови тоҷиккуш гум нашудааст. зимнан корбаре аз Фейсбук ба номи Ишон Вахёчӣ менависад, ки дар минтақаҳои Котелники ва Садовод зиндагӣ кардааст. ба назари ӯ бешак даҳшаттарин рафтори тоҷикони бозор ва кӯча аст. ба ин хотир ин корбар навиштааст, ки ин гуна тоҷиконро бояд насиҳат кард. дар аввали моҳи май иддае аз сокинони ноҳияи Белорецки Бошқирдистони Русия ҳам алайҳи рафтори чанд нафар аз муҳоҷирони тоҷик дар ин ноҳия эътироз карда буданд. ин эътирози онҳо гӯё дар пайи озори як духтари ноболиғи маҳаллӣ аз сӯи коргарони муҳоҷир сурат гирифта буд, аммо коргарони муҳоҷири тоҷик ин иддаоро рад карда буданд.